дастаи мунтахаби ҷавони 19 солаи тоҷикистон таҳти роҳбарии Аҳлиддин Турдиев аз барномаи гузаштаи мо то ба имрӯз ду бозии байналмилалии ҷоми Кафа 2022-ро байни футболбозони то 19 сола баргузор кард. ба он нигоҳ накарда ки 6 нафар бозигарони асосии дастаи мунтахаби ҷавонии Тоҷикистон ки дар клубҳои хориҷии кишвар бозӣ мекунанд ба мусобиқа ҳозир нашуданд, сатҳу сифати бозии бачаҳо баланд аст. дар вохӯрии аввал футболбозони Афғонистон бо қудрати хатти ҳуҷуми мунтахаби Тоҷикистон тоб оварда натавонистанд. пеш аз ин бозиҳо барномае таҳия кардем дар бораи дастаи мунтахаби ҷавонии 19 солаи Тоҷикистон ва дар ҳайати он набудани беҳтарин бозигарон моро ба ҳайрат овард, зеро гуфтем дар ин бозиҳое ки ҷоми Кафа ҳаст, ин ҷавонони камтаҷрибатар наметавонанд дар муқобили дастаҳо хуб бозӣ кунанд. Вале ин фикри мо хато баромад ва футболбозони дастаи мунтахаби ҷавонии Тоҷикистон бозии зебоеро нишон доданд. ҳозо Азизбек Ҳаитов дар дақиқаи 14 ҳисобро боз кард ва футболбозони дастаи Тоҷикистон ба сафи пеш баромаданд. ҳунарнамоии футболбозонамон дар ҳақиқат ҷолиб буд. акнун бояд як бор таваҷҷӯҳ кунем ки метавонист боз бозии дастаи моро беҳтар кунад. ҳоло як ҳуҷуми футболбозони дастаи Афғонистон аст ва дарвозабони мо каме ҳам бошад мавқеи худро нодуруст гирифт ва Аҳмад Закариё Ҳусайнӣ дар дақиқаи 21 ҳисобро баробар кард. хатти дифоъ ҳам инҷо агар гӯем ки ба иштибоҳи бузург роҳ дод, хато нахоҳем кард. дидед чӣ гуна ин ҳамлагар аз бозигарони мо хеле хуб гузашт ва ҳатто капитани дастаи мунтахаби мо натавонист пешроҳи ӯро бигирад. аммо қисми аввал бо ҳамин ҳисоби 1-1 ба поён расиду дар қисми дуввум бозигарони мо баъди таъвизҳои зиёд дигар шуданд ва сабки бозиашон ҳам дигар шуд. Содиқҷон Қурбонов дақиқаи 71 ва футболбозони мо ба сафи пеш мебароянд. инҷо ҳам бисёр як партоби зебо иҷро гардид ки барои ин кафкӯбӣ кардан ҳам бисёр ҳам мумкин, бисёр ҳам хуб аст, бисёр ҳам зебо аст ки ин лаҳзаҳо мо мебинем. баъди ҳисоби 2-1 футболбозони мо боз фишорро ба дарвоза зиёд карданд. Фатҳулло Олимзода дар дақиқаи 75 ҳисобро аллакай бештар намуд 3-1 ва инҷо ҳоло бибинед хуб ба мо чӣ гуна ин ҳолатро нишон медиҳанд бо як расиши кӯтоҳ. инҷо ҳам дарвозабони дастаи мунтахаби Афғонистон коре накард ва ниҳоят Салам Ашуромадов дар дақиқаи 90 аз зарбаи пеналти аз зарбаи ҷазо голи чорумро ворид тӯри дарвозаи дастаи мунтахаби Афғонистон кард ва футболбозони мо бо ҳамин ҳисоби 4-1 пирӯзӣ ба даст оварданд. дар даври дуввуми мусобиқа ҳарифи пурзӯртаре дар симои тими мунтахаби ҷавонии Қирғизистон ки тамоман бо бозигарони наву кордон ва қоматбаланду аз нигоҳи фаннӣ беҳтар бо мураббии рус имсол ба Тоҷикистон омаданд, дастаи мунтахаби ҷавонии Тоҷикистонро истиқбол кард. бо каме душворӣ, аммо ин вохӯрӣ ҳам барои футболбозони ҷавони мо муваффақона ҷамъбаст гардид. дар бозии дуввуми дастаи мунтахаби Тоҷикистон ҳам набудани Алиҷони Айнӣ ки ҳоло дар Краснодар аст, Амадони Камолов дар Паракуэлос Антамираи Испания, Хусрав Тойров дар Қазоқистон, Меҳрубон Каримов дар Динамо Авту Молдова ва Абдуфаттоҳи Худоизода дар Динамои Брест. аммо Кабир Салимшоев ки ҳоло ба Душанбе омадааст, дар ин ҷо ҳузур дошт ва аз ӯ бисёр бастагии зиёд дошт бозие ки футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин ҷо баргузор карданд. дар натиҷа ҳамин ҳоло Салимшоев аст, Кабир ки бисёр партобҳои хеле зебою дақиқ ҳам анҷом медод ва футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон маҳз тавассути зарбаи ӯ ҳам тавонистанд ҳисобро боз кунанд. Асадбек Ҷӯрабекзода аст, дар дақиқаи 41 ҳисобро 1-0 кард ва аз ин пештар ҳам дастаи Қирғизистон заифтар буд, аммо дар бозии имрӯза мо дидем ки чӣ гуна футболбозони қоматбаланд интихоб шуданд. ҳоло ин ҷо ҳам шумо эҳсос мекунед инро бозигарони хеле ҳам малакаву маҳоратшон хуб буда, аммо дарвозабон ин ҷо ба як хато роҳ дод, бисёр наздик буд ва баъдан бубинед боз футболбозони мо чӣ гуна аз зарбаи Боймурза Женишбеков дар дақиқаи 72
голро аз дарвозаашон гирифтанд. Сафармат Ғафуров дар ин бозиҳо каме хатогӣ ҳам содир кард. Бубинед инҷо муҳофизатгар ҳам онҷо истодааст. Мо метавонистем Раҳматшон Раҳматзода, инҷо Содиқҷон Қурбонов, дигар бозигароне ки буданд пеши рӯи ин ҳамлагарро бигиранд. Аммо ба вақти мо дар дақиқаи 81 зарбаи пеналти таъин шуд ва футболбози мо зада аз пой афтонида шуд. Дигар Салам Ашурамадовро интизор мешудем ки ин тӯбро воридтури дарвоза кунад. Сунатулло Азизов бисёр ҳам хуб ба майдон омад. Маҳз барои зада аз пой афтондани ӯ баъди ҳамин партофте ки инҷо Салам Ашурамадов ба иҷро расонид, зарбаи пеналти таъин гардид ва Салам ин дуюмин пеналтие ҳаст дар мадори ин бозиҳо ки ба тури дарвоза мезанад, бехато ва бисёр ҳам ҷолиб. Салам Ашурамадов дар ин маврид, дар ин бозӣ беҳтарин бозингар пазируфта шуд. Хуб шумо Алиёр Ашурамадовро мебинед, падари Салам Ашурамадовро ки ҳамеша барои истиқболи бозиҳои фарзандаш ба варзишгоҳ меояд ва ин зарбае ки ҳоло мезанад Салам, ин аз классикаи футбол аст ки дарвозабон ҳам баргардонида натавонист ва Сунатулло Азизов дар дақиқаи якуми вақти илова шуда ба вақти асосии бозӣ ҳисобро 3-1 кард ва ғалабаи ногузир ва зебои дастаи мунтахаби Тоҷикистонро инҷо мо дидем. Яъне ин футболбозоне ки ҳоло дар майдон ҳастанд, бе он бозигароне ки мо ба шумо номбар кардем ки ҳоло дар ҳайати асосӣ бояд бозӣ кунанд, инҳо ҳам моҳираташон сайқалёфта, зебо ва ҳам муҷалло аст. дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ки имрӯз бо дастаи мунтахаби кишварон баъди барномаи мо ворди рақобат мешавад, дар бозии аввалаш бо Қирғизистон натиҷаи мусовии 0-0-ро бар ҷой гузошт ва дар бозии дуввумаш бо дастаи мунтахаби Эрон натиҷаи 2-2-ро ба даст овард. лаҳзаҳои ин бозӣ ҳам дар дасти мост ва манзури шумо мегардад. дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон ва Эрон ҳамасола дар ҷоми Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ барои ҷойҳои ифтихорӣ мубориза мебаранд ва маҳз ин дастаҳо ҳамчунин бартар аз ҳама дастаҳои дигар маънидор мешаванд аз ҷониби мутахассисони футболи ҳам осиёвию ҳам кишвари мо. Футболбозони дастаи мунтахаби Ӯзбекистон танҳо дар қисми дуюми вохӯрӣ бозиашонро хеле зебо карданд ва тавонистанд дар дақиқаи 49 бо голи Шерзод Эсанов ба сафи пеш бароянд 1-0 ва ин гол ҳам бубинед инҷо бисёр як тактикаи зебо бозида шуд ва дар натиҷа зарбаи хуби Шерзод ҳам олӣ буд ва дарвозабони дастаи мунтахаби Эрон инҷо пеши роҳи ин зарбаро гирифта натавонист. Дақиқаи 81 аст ва бори дигар як ҳуҷуми хеле зебои дастаи Ӯзбекистон бо зарбаи ниҳоят дур ва зебо аз ҷониби Шаҳриёр Ҷабборов ба тури дарвоза ворид шуд 2-0. гумон буд ки дақиқаи 81 дар ин дақиқаҳои боқимондае ки ҳаст Ӯзбекистон метавонад ин натиҷаро нигоҳ дорад. Ин голро бубинед, зебогии ин тӯбе ки ҳоло зада мешавад аз ҷониби Шаҳриёр, дар ҳақиқат яке аз голҳои беҳтарини ин мусобиқа гӯем ҳам хато нахоҳем кард. Хуб боз бозиҳои дигар боқӣ монданд, инро хоҳем дид. Ин Шаҳриёр аст, Шаҳриёри муваффақ ки ҳамин голро зад. Вале футболбозони дастаи Эрон ба худ омаданд. ҳоло бубинед ба ҳуҷуми онҳо ки аллакай Муҳаммад Амин Ҳазбавӣ баъди он ки дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ба сифр пеш баромад, таъвиз хеле зиёд шуд ва ҳуҷум ва фишор ба дарвозаи дастаи мунтахаби Ӯзбекистон бисёр зиёд гардид ва дар натиҷа футболбозони дастаи мунтахаби Эрон зарбаи пеналти кор карданд ва ҳоло Муҳаммад Амин Ҳазбавӣ онро ба нишон мерасонад. Ин пеналти ҳам бисёр хуб иҷро карда шуд, ба таври аъло зада шуд, чунки дарвозабонҳо чунин зарбаҳои пеналтиро гирифта наметавонанд. Ин ҳақ асту рост бубинед, боло зад ба худи зери ҳамон тири дарвоза ки инҷо зебогиро боз ба вуҷуд овард. 2-1 шуд ва гумон буд ки акнун ин бозӣ ба поён мерасад. Дақиқаи 88 буд ин пеналти, аммо дар дақиқаи 90 Амир Иброҳимзода дастаи мунтахаби Эронро аз бохт наҷот дод. ҳоло ин ҳамин бозигари шумораи 7 ки чӣ гуна тавонист ки дар вақташ дар он ҷое пайдо шавад ки тӯб назди ӯ меояд ва ин зарбаи олияш бо сар натиҷа овар шуд. 2-2 дастаҳои мунтахаби Ӯзбекистон ва Эрон имтиёзҳоро тақсим карданд.
то анҷоми бозиҳои имрӯза дастаҳои мунтахаби қирғизистон ва афғонистон се бозигӣ анҷом доданд. Се бохти мунтахаби афғонистон ин дастаро дар зинаи охир ҷойгир намудааст. Тоҷикистон дар зинаи аввал, Эрон дар зинаи дуввум, Қирғизистон дар зинаи сеюм ва Ӯзбекистон дар мақоми чорум қарор доранд. ба ҷадвали мусобиқа таваҷҷӯҳ кунед.